салом, Душанбе Сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. ин навбат мо дар майдони 800-солагии Маскав сайру гашт мекунем. майдони 800-солагии Маскав дар хиёбони марказии пойтахт дар назди бинои театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бунёд ёфтааст. лоиҳаи майдон ҳанӯз соли 1939 омода шуда буд, вале сохтмон ба таъхир афтод. муаллифони лоиҳа меъморон Билибин, Голи ва Юнгер ва рассом Захаров буданд. аз рӯи нақшаи аввал ин мавзеъ бояд майдони театрӣ ном мегирифт, вале чун ифтитоҳи майдон ба ҷашни 800-солагии шаҳри Маскав мувофиқ омад, ба он чунин ном монданд. ва ниҳоят 6 сентябри соли 1947 сохтмон оғоз ёфт. субҳи ҳамон рӯз аҳли Душанбе бо садои ҳурсаки завод ба сохтмони майдони нав баромад. танҳо дар рӯзи аввали сохтмон 3000 нафар иштирок карданд. бале, майдон бо ҳашари дастаҷамъонаи сокинони пойтахт бунёд гардид. расо пас аз 2 моҳ 6 ноябри ҳамон сол дар арафаи 30-солагии инқилоби октябр майдони нави пойтахт ба номи 800-солагии Маскав ифтитоҳ гардид. ҳарчанд майдон чанд маротиба таъмиру бозсозӣ шуд, вале то имрӯз намои умумии он қариб бетағйир мондааст. дар маркази майдон фаввора, дар атрофи он харакҳо, гирдогирд чинорҳои 100-сола. ин ҷо кас гӯё ба 80 сол пеш ба Душанбеи солҳои 40 бармегардад. воқеан атрофи майдон низ таърихӣ аст. дар шарқи он бинои театри опера ва балет, дар шимол яке аз қадимтарин биноҳои истиқоматии пойтахт, дар ғарб бинои пешини бонки миллӣ воқеан. дар ҷануби майдон бошад бинои аввалин меҳмонхонаи Душанбе вахш ҷойгир буд. чанд моҳ пеш он тахриб шуд. яке аз рамзҳои ин майдон хирсе бо номи Мария буд, ки аксар вақт ҳамроҳи соҳиби худ бобои талабшоҳ дар ҳамон майдон сайру гашт мекард. имрӯз майдони 800-солагии Маскав фурӯзону шукуфон аст. он сайргоҳи калонсолону макони вохӯрии ҷавонон гардидааст. ҳангоми сайру гашт дар ҳавои тафсони тобистон бошад, метавон аз чунин таҷҳизоти нав, ки дар аксари гӯшаҳои пойтахт насб шудаанд, ғайринақдӣ, масалан тавассути ҳамёни Душанбе Сити пардохт намуда нӯшокӣ харид. ҳангоми саёҳати шомгоҳӣ дар ин макон аз рӯи анъанаи Душанбе ҳатман нафаре аз дӯстонатонро мо мехӯред. хайр, то саёҳати оянда.